Салом дӯстон, боз қарор дорем дар барномаи 2 дақиқаи тоҷикӣ бо шумо ман Абубакр Ғафурзода ҳастам. Дар барномаи имрӯзаи мо иштирок доранд Тоҳирзода Саъдӣ ва Ғаниева Нисо. Акаи Саъдӣ, дар бораи худатон камтар маълумот медодед? Чӣ кор мекунед? Бо чӣ кор машғул ҳастед? Салом алейкум як бор дигар. Ташаккури зиёд барои даъват. Ман муаллими забони англисӣ, кам-кам блогериам мекунем ва боз маркази омӯзишӣ дорем, ки бисёри вақтамон дар он маркази омӯзишӣ мегузарад. Маркази омӯзишӣ яъне ба мардум забони англисӣ, хитоӣ, олмонӣ меомӯзем. Беҳтарин. Шумо чӣ, Нисо? Ҳамада салом. Ҳозираш ма магистранткаи курси 1 дар Академияи Идоракунии давлат ва параллелно кор мекунам дар кошонаи ҳусн, мастер по ресничкам и бровям. Касе дар кор боша биёед. Хуб, получается шумо блогер нестед, яъне блогер? Не. Блогер? Не. ҳозир ман барои шумо қоидаҳои барномаро мефаҳмонам. Барои ҳар яктаи шумо 2 дақиқаи вақт ҷудо карда мешавад. Дар муддати 2 вақт шумо бояд калимаҳоро ёбед. Калима бо забони русӣ мешавад, шумо бояд тарҷумаашро бо забони тоҷикӣ ёбед. Агар донистед дуруст ҳисоб мекунем, агар надонистед метавонем гузаронем, ё ба ҳар яктаи шумо имконият дода мешавад, ки 2 маротиба ба дигарон занг занед ва посухи ҳамин калимаро аз онҳо пурсон шаведу ба мо гӯед. Агар дуруст бошад, мо ҳисоб мекунем. Чунон ки гуфтем, дар барномаи мо сатҳи донистани забони тоҷикиро месанҷем ва агар ягон гуфтании дигар надошта бошед, мо оғоз мекунем. Шурӯъ мекунем. Биёед барномаро чунин оғоз мекунем. Ман ҳозир як калима ба шумо мегӯям. Агар аз ҳар дуи шумо кадоме ки ёфт, ҳамон барномаро оғоз мекунам. Хуб, мешавад? Хуб. Рафтем. Спутник. Ки чӣ фикр дорад, ки бо забони тоҷикӣ спутник чӣ мешавад? Англисиша бо намешавад? Ягон темо намедонед? Мешавад. Аммо забони тоҷикӣ ҳатман аст. Чи? Спутник. Чӣ мешавад бо забони англисӣ спутник? Satellite. Чӣ хел? Satellite. Сатлик. Satellite мешавад таҷикиша? Ба забони тоҷикӣ чӣ? Таҷикиша намедонам. Дигар калима? Дигар калима? Следующее. Обои. Зард девор. Бале, офарин. Пас барномаро аз Нисо оғоз менамоем. Шурӯъ мекунем. Кризис. Пропускаем. Хуб, мегузаронем, аммо 3 сонияи шумо қатъ мешавад. Аз шумо оғоз мекунем, Саъдӣ. Кришка бо забони тоҷикӣ. Кришка, даҳанак. Боз чӣ мешавад? Боз чи? Сарпӯш? Офарин. Донистед. Нисо, кубок. Звонок другу можно? Можно. Всё, ребят, против Марафты стоит. Так. Кубок? Бале. Умедворам, ки ба занги шумо ҷавоб медиҳам. Я надеюсь. метавонед овози баландамонем, гӯш кунем. Ба кӣ занг задед? К нам его? Аз кувар дорам. Но бардошт стай. Бардошт ба мегум ки. метавонед қатъ кунед, ба дигар нафар занг занед. Мешавам. Ира чёрный список нехай. Дальше. Алло. Умар. Алло, Лабан. Кубок. Чӣ мешавад ба тоҷикӣ? Ҷом, қада. Ҷом, қада. Хуб, дуруст. Раҳмат. Соғ. Мебахшед. Саъдӣ, кукуруза бо забони тоҷикӣ чӣ мешавад? Чӣ фикр доред? Дувори Макка. Бале, дуруст, офарин. Нисо, купюра. Сомонӣ? Купюра. Ой. Сомонӣ Пул? пули мо аст. Пул. Пул? Хуб, бошад, дуруст, қабул мекунем. Саъдӣ, куратор. Роҳбалад не, куратор.
мегзаронем, намедонам. хоб нисо на навбати шумо. Куртка ба забони тоҷикӣ чӣ мешавад? Як занги дигарам доред, метавонед занг занед. Фақат ба он нафар. Бо ман занг зана. Хоб занг бизанед. Ман Не, кунам. пропускаю. Пропускаем. Хоб бошад. Куртка. Ба шумо куртка омад. Бале. Куртка, ҷома, либоси ғавс, камзулча. Офарин. Камзул, бале, дуруст. Лаванда бо забони тоҷикӣ чӣ мешавад? Исо. Бистема занг мезанам. Ман кунам. Хоб бошад. Танҳо ба ягон нафари дигар занг занед. Ман сухи. Сейчас. Фақат ба ChatGPT не. Лаванда. Мада ҳеч рӯз ҷавоб надодестар. Хай номеротон дадем, ба шумо занг занам. Наба. Курбон, лаванда ба тоҷикӣ чӣ мешавад? Чӣ? Лаванда. Лаван? Лаванда. Лаванда и худаш чӣ? Гыло. Лаванда бошад. Ту худам. Ҳамаҷоя ҳоҷакам лаванда хакму дакорем. Хеле гул пул дурем упсе ягон авқот бугума. Рамазона худ гул букиде. Гушна бия бугу чиу? Ол бе лаванда чӣ демиш. Эс бугу ма инҷа заем. Унҷа тямои чиз дае? Хай беҳо химата тариф меши лаванда вай меши. Лаванда. Намешад. Лаванда сиякук лола садбар чанд гулай бу? Мегзанам. Тавул дуди кия? Тавул скоз намечи? Хай. Чор дидест. Ҷавоб недаҳед. Мегзарем. Навбати шумо мешавад акаи Саъдӣ. Лампа. Чароғ. Дуруст, офарин. Логика, Нисо. Дигар занг Ами надоред. дарса мехонед. Дар донишгоҳ хондагӣ амиқ. Ох, ба русӣ хондагӣ. Рост мегӯяд. Аниқ хондагӣ. Ба тоҷикӣ не, ба Аниқ. русӣ. Аниқ. Охираш. Иқ охираш. Сеюм ҳарфаш Т. Хоб бошад. Чӣ? Се ҳарфи охираш тиқ. Ду ҳарфи дигар буд. Пастиқ. Пастиқ? Нет. Калимаи нав. Калимаи нав. Наиста гиред дӯстон, пастиқ логика мешавад. Ба логикаи Нисо. Маздиқ. Мада як калима омадистагӣ. Лаванда. Чӣ шид? Манера бо забони тоҷикӣ чӣ мешавад? Саъдӣ. Манера намедонам. Мегӯянд ку манераи гапзанӣ бо забони тоҷикӣ. Тарзи гапзанӣ. Тарз, бале, бо як Тарз, усул, рафтор. хоб бошад, қабул мекунем. Шумо охирон калима аст. Маска бо забони тоҷикӣ мешавад? Маска. Чӣ? Маска бо забони тоҷикӣ. Маска? Кӯшуна ҳусунак дар кӯш. Як истилоҳ аст бо забони русӣ. Есть люди с масками, типа. Сними маску перед тем, как... Лицемеры. Ба забони тоҷикӣ. Ниқоб? Офарин, дуруст ҳисоб мекунем. хоб, бозии мо ба анҷом расид. Чӣ тавре ки тамошобинон диданд, дар ин барнома акаи Саъдӣ худашонро хубтар нишон доданд. ғолибият ба дасти шумост, акаи Саъдӣ. Офарин. қарсак барои шумо. Офарин. Ниқоб доништи ку ина. хуб, бозии ҷолиб буд, дӯстони азиз. Ва дар охир ягон таманниёт дошта бошед, ягон сухан бошад, ягон изҳор бошад, дарди дил бошад, хуб гӯш мекунем. Калимаи қин мада додем, хеле намешавад.
кадома қин буда барои О, вообще, у чего? лаванда. кадомаш Лаванда. кадомаш Роза, у чего? лаванда ба шумо сахти бад будан Чӣ душман буд ҳамун лаванда? Чӣ мешава ба тоҷикӣ? усту худус Чӣ? Усту худус. Усту қудус? бале Қудус. Усту худус. чӣ таманиёт дорад дӯстон бозӣ ба шумо писанд омад Ками бад, тез бад гузашт. 2 дақиқа барои ҳамин ном дорад 2 дақиқа дар ин 2 дақиқа бояд Шояд шумо 5 маҳорат дақиқа мешид ёд мегирифт Бисёртар, тоҷикиро. камтар мешид. Хай мақсад. хуб барои шумо як барномаи дигар хоҳем сохт 10 дақиқа бо забони тоҷикӣ Калимаи Бада. осон. бале меҳмони аввали мо шумо мешед Хоб. хуб бошад акай саидӣ чӣ гуфтанӣ дорӣ чӣ таманиёт дорӣ Бозии ҷолиб рӯзи гап молем ҳамун спутника фикр кардесам ба тоҷикӣ чӣ мешавад? хуб маҳвора мешавад бо забони Маҳвора. Бигам баъд ба ёд мезанам. Маҳвора. бале агар Маҳвора. ёд дошта бошед мавҷи собон мегӯянд ки маҳвора О, маҳвора. Хамон ташаккури зиёд барои бозӣ. Фикр мекунам чунин барномаҳо агар бисёртар шаванд, мо ҳам калимаи тоҷикиро ёд мегирем, ҳам забони тоҷикиро бақувват мекунем ва тамошобинонам як чиз ёд мегиранд. Аз ҷумла маҳвора. Ман ёд гирифтам масалан маҳвора. хуб Усту худус. маҳвора кадом ғайр аз маҳвора ва ҳамон лаванда чӣ калима ба шумо писанд омад чӣ душмани Чака надонистем. Дар ёди ман вообще ягон ташна монда ки аз хиндиаш бошад ё аз ҳамун лаванда фақат тамом. ва боз як И то калима дигар перевод шуд пастиқ дар ёди намонд. яъне мантиқ Мантиқ. мантиқ буд вай логика Мантиқ? пастиқ не хуб ташаккури зиёд дӯстони азиз барои иштирокатон Салом Салом. бошед. дӯстони азиз барномаро мо ба анҷом мерасонем то боздид хайр